Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки дӯстон ҳама каса хуб ҳастед. Хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дар навор имза дӯстон якчанд навъи материалҳои фурӯшӣ ба навор гирифтем. Материал ҳаст ва якчанд навъи запчастҳои фурӯшӣ материал ҳастад. Ана дар шаҳри Душанбе Қалдурат бародаро. Ана як рости гап бародаро, як бародари тоҷикмон аз давлати Хитой бор меорад. Техника равон мекунад. Чизе ки дар кор бошад метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон касоне ки ягон чи барои фурӯш ва иқома кандо шавед мошин ё ин ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, марҳамат дар ватсап равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Мегузарем ба видеои имрӯза. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навор имза материали фурӯшӣ ҳаст ки соли баромадаш 2024 солай. Сӯзишвориш танҳо бензин 3 калиса, мотораш 150 кубам дорад ва 200 кубарам ҳастай. дӯстони азиз, задди мости 5 болтаи оригинал дорад. Баланди борташ 6 сантиметр, дарозии кузоваш 2 метрай, паҳмии кузоваш 1 метраш 30 сантиметрай, рама паҳми профилаш 5 сантиметр, бари профилаш 10 сантиметр. Грузоподъёмник аз 1 тонн то 1500 килограмм бардоро мебардорад. Озод мебардорад. Техосмотр дорад. Сифати материал беҳтарин. Доставка дӯстони азиз, соҳиби материал қайд карда ки мақсад доставка ба тамоми шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. ва дӯстон материал айни ҳол дар шаҳри Душанбе Қалдурат. Нархша 22500 сомонӣ мега. Марҳамат, номерҳои ватсапаш, номерҳои дастӣ ва инстаграмаш мондагиай. Бисёри ҳамин техникаҳош ҳам ҳастад. Ҳам инстаграм мепартия бадро метавонед бидорем подписация кунед. Иншоалло ки боз беҳтар хубтар мешавад. 2024 сола нави пачка ягон қа истифода бурдаги нест. Нав як ҳафтаси дар Тоҷикистон даромадагиай. Марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат кунед. дӯстон, мегузарем ба дуюмин материали фурӯшии мо дар навори имрӯза. Материали фурӯшии мо соли баромадаш 2024 сол аст. Сӯзишвориш танҳо бензин. Мотораш 150 кубам дорад, 200 кубарам ҳасте бардоро. дар шаҳри Душанбе Қалдурат. Нархша 22500 сомон мега. Нави пачка аз давлати Хитой овардаги бардоро. Нав як ҳафта шид. Нашои документош ҳамаш 100%. Техосмотр документ ҳамаш 100%. Фақат мешини ҳайш мекунед бардоро. Сӯзишвориш бензин. нархаш 22500 сомон. доставка ба тамоми шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон дорад. дар ватсапашон нависед бардор. ватсапаш телефонҳо барои тамос 924 40 63 06 номерҳои ватсапаш. номерҳои дастиш мондагиай. дата номери дасти 33 18 номери дастиша бардоро. марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари материалро аз худи соҳибак дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо кабини фурӯшӣ ҳаст ки дар ҳолати хуби техникӣ. пачка аз давлати Хитой равон кардагиам бардоро. ана ҳамаи стойкаҳоша дорад. шоткаи пешаш кнопка қатӣ кор мекунад. рӯшноӣ нестай. нархша 1250 сомонӣ мега. айни ҳол дар шаҳри Душанбе бардоро Қалдурат. номерҳои ватсапаш ва номерҳои дастиш, инстаграмаш Умар 01F. марҳамат дӯстон азиз, дар ватсапашон нанависен. иншоалло ки боз чӣ хеле ки техника дар кор бошад, боз равонтон мекунад.
марҳамат бардор нависанд аз номи канали мо насимтиҷа ҳатман салом ҳастед. боз иншоалло ки арзон мекунад. доставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон дорад. дӯстони азиз, эълони навбатии мо зашидем ки фурӯшӣ ҳастаи дар мотороли сечарха ҳам мешавад ва дар мотосикл дучарха ҳам мешавад истифода бурда мешавад. нархҳояшон 250 сомонӣ аз давлати Хитой овардагия бардро. доставкаша равон мекунанд аз шаҳри Душанбе қалбаниҳо дар шаҳри Душанбе қалбрад. ватсапаш мондагия, инстаграмаш мондагия, номерҳои дастиш. марҳамат дӯстон, метавонед муроҷиат ки маълумоти аниқтаршона аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. дар ватсапашон ҳатман нависед чӣ хеле ки техника мехоҳед нависта равон кунед. иншоалло ки боз заказ хати аз давлати Хитой меёра ба шумо дӯстон. худо нигаҳбон дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгири шумо пешавӣ мост. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.